Салом алейкум дӯстон. Имрӯза дарси мо дарси системаи асаб аст. Қисми дӯш. мавзӯъро ҳаракат мекунем ки содда ва осон карда бафаҳмонам. бо шумо ҳастам как всегда Муҳаммад Амин Назруллоев. Подписка, лайк ва комментариро фаромӯш накунем. гуфтем ки аз рӯи классификатсияи анатомии системаи асаб ду намуд мешавад. Системаи асаби марказӣ ва системаи асаби канорӣ. ба системаи асаби марказӣ дохил мешавад мағзи сар ва ҳаромағз. ба системаи асаби канорӣ дохил мешавад торҳои асаб, нугҳои асаб ва гиреҳҳои асаб. дар бораи мағзи сар отдельная презентация қисми семияи системаи асаб ира дарси седа мегзарем. дар ин мавзӯъ, дар ин презентатсияи дарси имрӯзаи мо дар бораи ҳаромағзам суҳбат хоҳем кард. бисёртар дар инҷа дар бораи системаи асаби канорӣ суҳбат мекунем ва дар бораи ҳаромағз. гуфтем ба системаи асаби канорӣ дохил мешавад чи торҳои асаб, нугҳои асаб ва гиреҳҳои асаб. торҳои асаб чист? торҳои асаб мо гуфтем ин маҷмӯи чи аксонҳост. ин аксон якта, дута, сета, чорта, панҷта, шашта, ҳафта ҷамъ мешаванд аксонҳо. тори асаб ё нахи асабро ҳосил мекунанд. агар ба забони простой бигирем, нерва ҳосил мекунанд. тори асаб гуфтан нерва меган ва аз ҳисоби чӣ ҳосил мешавад? аз ҳисоби аксонҳо ҳосил мешавад. аз ҳисоби чӣ? Аксонҳо. ва ранги сафед дорад. ранги чӣ дорад? Сафед дорад. барои чӣ? барое ки аксон бо пардаи миелин пӯшида шудааст. бо пардаи чӣ? бо пардаи миелин. торҳои асаб мешавад ҳискунанда, яъне ки чувствительный мегӯям ба забони русӣ. чувствительный яъне ки импулса айканор ба марказ мебиёра. канор гуфта чӣ мегӯянд? мисол даст, поча, сар, чашм, дигар ҷо. марказ гуфта чӣ дар назар дорад? марказ гуфта фақат чӣ дар назар дорад? мағзи сар ва ҳаромағз. дар назар дорад. яъне ки торҳои асабе ки ай канор импулса ҷамъ мекунад ба марказ мебиёра, яъне ки ба ҳаромағз, ба мағз мебиёра, я торҳои асаби ҳискунанда мегӯянд. торҳои асаби чӣ? ҳискунанда. бо торҳои асабӣ чӣ ҳастай? ҳаракатдиҳанда. торҳои асаби ҳаракатдиҳанда импулса ай марказ канор мебарад. аз куҷо? аз марказ. яъне ки ай мағзи сар, ай ҳаромағз чӣ мебарад? канор мебарад. ира мегӯянд торҳои асаби чӣ? ҳаракат кунанда. ин дар бораи чӣ? дар бораи торҳои асаб. ҳаст бо сем намудаш торҳои асаби омехта. торҳои асаби чӣ? Омехта. яъне ки як асаби ҳискунанда ва ҳаракаткунанда як ҷоя мешаванд. торҳои асаби чӣ? Омехтара ба вуҷуд мебиёранд. ва дар натиҷа чӣ мегӯянд? Решача мегӯянд. Решача. яъне ки як тори асаб ҷамъи дигар тори асаб баробарди чист? Решача. ира бо гуфта мегзарем. Решача. дигар чизи системаи асаби канорӣ чи аст? ин нугҳои асаб. нугҳои асаб ду намуд мешаванд. терминалҳо ва рецепторҳо. терминалҳо ва чӣ? ва рецепторҳо. рецепторҳо мешаванд барорецептор, терморецептор, хеморецептор
ноцицептор و دیگرو. برای ریسپتور مقصدی همین ریسپتور چیه؟ ریسپتور چیه مقصدش؟ ریسپتور همین انگیزنده را با چی؟ با ایمپولسی عصب تبدیل می‌تیه. انگیزنده را با چی؟ با ایمپولسی عصب تبدیل می‌تیه. چون برای انگیزنده اگر فشار باشه، специальный برای ریسپتور رو همین فشار را با چی؟ با ایمپولسی عصب تبدیل می‌تیه. خموریسپتور می‌سول نه. یعنی کیسلاتا شیلوچ یکون چی باشه؟ وقتی در ارگانیسم تاثیر کنه، همین را با ایمپولسی عصب تبدیل می‌تیه. ноцицептор и рецепторҳои дардай. ноцицептор и рецепторҳои дардай. Мисол як онҷо дар кард, значит ки ноцицепторҳо дарда қабул мекунад ва ба импулси асаб чикор мекунад? Табдилшон метиҳад. Терминалҳо чия? Терминалҳо яне ки тори асаб тамом мешава. Тори асаб тамом мешава. Мисол вақте мерава, тори асаб мерава, тамом мешава. Дар ҷо уже органай. Мисол жлудка. Жлудка. اینجا ترمینال میگن. ترمینال میگن. گره های عصب چیه؟ گره های عصب این جمعشوی چی؟ جمعشوی تنائی نیرون و دندریت ها. و دندریت ها. دندریت ها و تنائی نیرون جمع میشون چیه حاصل میکنن؟ گره های عصب حاصل میکنن. چقدر رنگ دارن؟ رنگی خاکستر رنگ. برای چی خاکستر رنگ دارن؟ برای که дендрит ҳо точнее барои ки бисёрам ё дендрит ҳо ва танаи нейрон бо пардаи миелинӣ пӯшида нашудааст ва гиреҳҳои асаб бисёртар дида мешавад дар чӣ? Дар системаи асаби симпатикӣ ва парасимпатикӣ. даётон бигиред ки тораи асаб миелин дорад, сафеда гиреҳҳои асаб хокистаранга. Барои чӣ? Барои ки ай танаи нейрон ва дендритҳои иборатай. Ну естественно ҷамъаш подробно фаҳмондагӣ, навистагӣ ира бо бихоне аз ёд бикунем. Гуфтем аз рӯи объекти иннерватсия тораи асаб ду намуд мешавад. Тораи асаби соматикӣ ва тораи асаби автономӣ. яъне ки объект гуфта чия мегӯянд? Мисол объект гуфта узва мегӯянд. Мисол мегирем мушак ва меъда. Агар тори асаб мисол меъдара идора кунад, ҳамин идоракунӣ бо терми иннерватсия гуфта мешавад. дар анатомия иннерватсия мегӯянд. Иннерватсия мақсадаш ки идора кунӣ. яъне агар тори асаб узверо идора кунад ки ба мисол ба мо аймо вобаста боша, ира мегӯянд тораи асаби соматикӣ. Мисол мегирем, ира мо рози ба забони русӣ бифаҳмем, хуштар мефаҳмем. мисол агар ки мисол воляи мода мисол агар дар ихтиёри мо ам узв подчиняться боша, ира мегӯянд соматикӣ. Мисол мушака мисол даста бардор, даста одам мебардора, яъне ки ира воля мегӯянд, яъне ки дар воляи мо подчиняться мекунад. Агар тори асаб ҳамихали узвҳоро идора кунад, ира тораи асаби соматикӣ мегӯянд. мисол меъдара мо наметавонем таку меъда ку оста кашиш кун, мисол соз кор кун, сиз кор кун, тез кор кун, мисол рӯз кор накун, шав кор накун. яъне ки мо фармон дода наметавонем меъдара. торҳои асабе ки ҳамихали узвҳое ки ба воляи мо мисол ба ихтиёри мо вобастагӣ надоранд, агар тори асаб ҳамихали узвҳоро идора кунад, ира мегӯянд тораи асаби чи? Автономӣ. естественно инҷо фаҳмондагӣ монагӣ. Мисол
тори асаби соматикӣ пӯст, устухон, буғум, мушаку узвҳои ҳисро чикор мекунад? Иннерватсия, яъне ки идора мекунад. А тори асаби автономӣ узвҳои дарунира, мисол в основном узвҳои дарунӣ, мисол меъда, дил, рагҳо, руда, гирда ва дигар узвҳоро идора мекунад. И аз рӯи объекти чӣ ки идора мешаванд таснифоти тори асаб. аз рӯи таркибашон гуфтем тори асаб се хел мешаванд. ҳискунанда вақте ки импулса ба киҷо бара? Ба марказ бара. Импулса ба киҷо мебара? Ба марказ. марказ гуфта чия дар назар дорем мо? мағзи сар ва ҳару мағз. ҳамин ҳискунандаро ба калимаи чӣ? афферентӣ ё марказгард гуфтан мумкин аст. афферентӣ, ҳискунанда ё марказгард. даётон гирифте? се намуд ном дора ҳамин чиз. ҳискунанда якмуш, дуюмаш афферентӣ ва марказгард. импулса киҷо мебаранд? Ба марказ мебаранд. Импулса ба марказ мебаранд. даётон мегирем. дигар гуфтем ҳаракатдиҳанда. ҳаракатдиҳанда аз марказ ба канор мебаранд. ба чӣ? Ба узвҳои иҷоракунанда, яъне ки ба мушакҳо ва ғадудҳо. ҳискунанда ба марказ, ҳаракаткунанда аз марказ импулса мебарад. аз марказ гуфта як киҷоро дар назар дорем? мағзи сар ва ҳару мағз. И торҳои асаби ҳаракатдиҳандаро бо чӣ мегӯян? эфферентӣ ё ин ки марказгурез мегӯянд. ишо ира чӣ мегӯянд? эфферентӣ ё ин ки марказгурез. И марказшитоб, и марказгурез. фаҳмо? И синонимошаира бояд шумо бидонем. ира аз ёд кунем. яъне ки торҳои асаб ки импулса ай марказ ба узвҳо ки бурд, ира мегӯянд чӣ? торҳои асаби ҳаракатдиҳанда ё ин ки марказгурез ё ин ки эфферентӣ. агар импулса ба марказ бара, ира мегӯянд афферентӣ, марказшитоб ё ин ки ҳискунанда. фаҳмо? ва сеюм намуди торҳои асаб гуфтем торҳои асаби омехта. яъне ки дар як тори асаб ҳам марказшитоб аст, ҳам марказгурез. ё ки ҳам ҳискунанда аст, ё ки ҳаракатдиҳанда аст. ин робитаи дутарафа. ин сеюм намуди чӣ? Торҳои асаба. вобаста аз таркибашон. тамом дар бораи мисол асабҳо гуфтем. асабҳоро чанд намудаш аз ёд бикунем. аз ҳисоби чӣ ҳосил мешавад? Чӣ ном доранд? Чӣ синоним доранд? ҳозир суҳбат мекунем дар бораи ҳару мағз. ҳару мағз дохил мешавад ба системаи марказии асаб. ҷойгир шудааст дар куҷо? Дар канали ҳару мағз. яъне ки дар даруни стимора ҳамин моҳраҳои сутунмоҳра вақте боло ба боло мешаванд, боло ба боло мондагиянд, як каналро ҳосил мекунанд. дар ҳамин канал ҳару мағз ҷойгир аст. дар канали ҳару мағз дар канали сутунмоҳра ҷойгир аст. дар даруни ҳамин ва ҳару мағз агар аз рӯи эволюсия бигирем, аз рӯи пайдоиши ҳамин аз рӯи теорияи эволюсия бигирем, якмин маротиба дар хордадорон
дар хурдадорон пайдо шидагия. Яъне ки ҳайвоное ки якум бор хурда пайдо кардем ва дар вои ҳаромағз пайдо. Хурда гуфта стумораро мегӯянд. Яъне ки дар ҳайвон стумора ки пайдо шуда вай ҳаромағз пайдо мешавад. ин аз рӯи назари чӣ? Аз рӯи назари эволюсия. Гуфтем ҳаромағз дар кӯҳукии чӣ? Дар кӯҳукии стумора ҷойгир аст. Дарозиш чанд? 43-45 сантиметр ва бараш чӣ? 12-13 миллиметр. Вазнаш 30-31 грамм. ин цифрҳоро аз ёд кунем, барои ки савол дар маркази миллитестӣ мебиям. Гуфтем ҳаромағз аз ҳамин пайдоишаш сохти сегментарӣ дора. Сохти чӣ дора? Сегментарӣ дора. ин чӣ маъно дора? Мисол, ҳамагӣ 31 ҷуфт сегментае дар ҳаромағз. ҳамагӣ 37 ҷуфт сегментае. Сегмент гуфта чӣ мегӯянд? Як қисма мегӯянд. Сегмент гуфта як сегмента мегӯянд. Як асабое ки ай байни мӯҳро мебуряд. яъне ки сохти чӣ дора ҳаромағз? Сохти сегментарӣ дора ва ҳамагӣ 31 ҷуфт сегментае. 31 ҷуфт сегментае. Сегментҳо ҷамъ шуда қисмҳоро ташкил медиҳанд. яъне ки 31 ҷуфт сегмент чанд қисма дар бар мегирад? 5 қисма. қисми гардан, қисми сари сина, қисми камар ва қисми чӣ? Чанбар. яъне ки 31 та ҳамин сегмента тақсим кардагӣ ба 5 қисм. ин чӣ маъно дора? Мисол мегирем сохти сегментарӣ чӣ маъно дора? Мисол сегменти қисми гардан 7 қисми гардан 8 сегмент дора. 8 сегмент дора. ҳамин 8 сегменти як сегменташ, ду сегменти 4, 5, 6, 7, 8 сегменти ҳамин қисми гардан мисол даста мисол идора мекунад. Мисол даст, баъд чира, мушакҳои қафаси синара, мушакҳои гардана идора мекунад. яъне ки ҳамин қисми гардан, 8 сегменти қисми гардан ба ҳамун мавқеъе ки мебарояд ҳамун мавқеъро идора мекунад. қисми мисол сари сина 12 сегмент дар бар мегирад. 12 сегмент дора. мисол бо ҳамин 12 сегмент мисол мушакҳои байни қабрғавиву равани нафаскашираву дигар чизоро идора мекунад. ва мисол қисми камараш чанд дора? Қисми камар 5 сегмент дора. қисми чанбараш 5 сегмент дора ва қисми дунғоза 1 сегмента. қисми камар 5 сегмент дора. ҳамин 5 сегмента яъни қисми камар мисол чира идора мекунад? қисми мисол ҳаракати мушакҳои поча, мисол девораи пеши шикама мисол идора мекунад. ва дигар қисмош ҳамахел чӣ? ҳар як қисми ҳар як сегмент, ҳар як қисми ҳамин ҳаромағз як мавқеъи муайяни худша идора мекунад. Вот маънои гапи қисми сегментарӣ доштан. То есть ҳар як сегмент барои ҳар як сегмент территорияи худша идора мекунад. ва ин чӣ асоби низ дора? Асоби низ ин ки мисол агар дар натиҷаи мисол авария шава, мисол ин ҳаминҷо стумора ҳаминҷо бишкана, мисол ҳамин поён кор намекунад. ҳамин поён чӣ? Поён кор намекунад. болош кор кардан мегирад. мисол як болотар шикастак, мисол ҳамин мисол қисми шикастагӣ поён кор намекунад, болош кор кардан мегирад. ҳамин қисми сегментарӣ ҳамин хеле рол дора, хеле аҳамият дора. фаҳмидӣ? инаи буриш кундарахтии чие?
вазн чанд қадар розӣ дорад, чанд қадар барш калонай, чанд сегмент дора ва қисми сегментариш, мисол чанд сегмент дора, ҳар як сегмент қисма ташкил мекунад, ҳар қисмаш чандтаи сегмент иборотай, уже медонем, буда пеш гуфта мегзарем, ира аҷр кардан кора ва ами хосияти сегментарӣ ба мо имкон медиҳад, ки мисол вақте травма гирифтак одам ай ҳамун поён кор намекунад. Дар кадом мавқеъе ки мисол ҳарумағз вайрон нашавад, мисол ай ҳамун поёнаш кор намекунад, болош кор кардан мегирад, қисми болош кор кардан мегирад. ин аст буруши кундалахтии чи ҳарумағз. дар буруши кундалахтии ҳарумағз мо чӣ намебинем? мо мебинем якум моддаи сафед ва моддаи чи хокистаранг. моддаи сафед барои чӣ мебинем? Барои ки миелинай, рас миелин бошад, ай чӣ боратай? Ай аксон иборатай. Дадон гирифтем? Ай аксон иборатай. моддаи хокистаранг ай чӣ боратай? Ай аксон барои чӣ? Барои ки миелин дорад. Аммо моддаи хокистаранг ай чӣ боратай? Ай танаи нейрон ва дендритҳо. Танаи нейрон ва дендритҳо. Танаи нейрон ва дендритҳо. ин моддаи хокистаранг шад. бо чӣ мебинем мо? Мо мебинем шох мебинем, шох на шохча мебинем, шохчаҳои пеш ва инаи шохчаҳои чи ақиба. Шохчаҳои ақиба. шохчаҳои пеш ва шохчаҳои ақиб. Дар як баъзе қисмҳои ҳарумағз шохчаҳои бар ҳастанд, паҳлӯӣ. инҷода шохчаҳои чи метавонад буда чи? Шохчаҳои паҳлӯӣ. Шохчаҳои паҳлӯӣ. дар ин шохчаҳо чӣ ҷойгирад? торҳои асаби ҳискунандае ки гуфтем, танаи ҳамун нейронҳои асаби ҳискунанда дар чи? Шохчаҳои пеш қарор гирифтагиай. Шохҳои пешда танаи нейронҳои асаби ҳискунандае, асаби ҳаракат. ознё кунем. Шохчаҳои пеша гуфтем, шохчаҳои қафо ҳастанд. шохчаҳои ақиб шохчаҳои ҳискунандаа. Шохчаҳои чи? Ҳискунанда. яъне ки импулс через шохчаҳои қафо медурояд дар марказ. мо гуфтем ку мақсад торҳои асаби ҳискунанда мешавад вақте импулси асаба ки ҷо барад, марказ барад. Марказ гуфта ҳарумағз ва мағз сара мегӯяд. яъне ки ҳискунандаҳо, торҳои асаби ҳискунанда через чи? Через задни рого медуроянд, через ҳами шохҳои ақиб медуроянд. барои савол диҳам ки шохҳои ақиб чӣ намуд шохҳои вазифаш? Шохҳои чи? Ҳискунанда, чувствительниянд. Барои чӣ? Барои ки импулс ба ҳамин шохчаҳо дарини чи? Ҳарумағз медуроянд. фаҳмидед? шохчаҳои пеш чи? Шохчаҳои пеш шохчаҳои ҳаракатдиҳандаа. Шохчаҳои чи? Шохчаҳои ҳаракатдиҳанда. яъне ки импулс ай марказ ба чи? Ба узв мерава. фаҳмидед? Ба узв мерава. баъд ҳамин торҳои асабе ки ай ба марказ мебиёяд ва торҳои асабе ки ай марказ мерава, якҷоягида мечаспанд. ин ҳадаи часпиягишон дидед? дар якҷо мечаспанд. чиро ҳосил мекунанд? Решачаро ҳосил мекунанд. Решача мегӯянд. барое ки ҳам ай торҳои асаби ҳискунанда иборатай ва ҳам торҳои асаби чи? Ҳаракатдиҳанда. ин меша решача. ва решача чие? Решача омехта. торҳои асаби чи? Омехта. барои чӣ? Барое ки якташ ҳискунанда, дигараш чи? Ҳаракатдиҳанда. Дадтон гирифте? яъне ки моддаи сафед дорад, моддаи хокистаранг дорад. моддаи сафед ай чӣ боратай? Ай аксон иборатай. моддаи хокистаранг ай дендрит ва танаи нейрон. гуфтем шохчаҳо дорад. шохчаҳои пеш, шохчаҳои чи? Қафо. шохчаҳои қафо ҳискунандае, барое ки торҳои асаби ҳискунанда медурояд. шохчаҳои пеш чи? Ҳаракатдиҳанда,
барои чӣ? Барое ки тори импулс ай марказ ба киҷо мерава, иҷа импулс медроя, айҷа импулс мерава. Импулс мерава. Ва дар шохчаҳои паҳлӯӣ марказҳои системаи асаби симпатикӣ ва парасимпатикӣ ҷойгиранд. Симпатикӣ ва парасимпатикӣ ҷойгиранд. Симпатикӣ ва чӣ? Ва парасимпатикӣ ҷойгиранд дар шохчаҳои чӣ? Паҳлӯӣ. Фаҳмидед? Ва шохчаҳои паҳлӯӣ дар ҳар як сегменти ҳарумағз нестанд. Фақат дар грудное ва поясничный, камар ва қисми қафаси сина ҷойгиранд. Як бор мефаҳмонам, доятон мегирем. Ина иҷада мефаҳмонам. Моддаи гуфтем сафед дора, моддаи хокистаранг дора. Баъд дар мобайни ҳами ҳаромағз инҷода канала диде, инҷа шкофяка. Ин ҳаминҷода ликвор то мехӯра. Чӣ дохил мешавад? Ликвор. Ликвор як намуди моеи составаш, таркибаш ба плазма монанд аст. Дар инҷа моеъ тов мехӯра. Циркулятсия мешава. Аҳамияти калон дора. Аҳамияти мисол вазифаи нутритивӣ, яъне ки питательни функсияро иҷро мекунад. Вазифаи бисёр чизе иҷро мекунад. Ҳангоме ки мисол одам травма мегира, ҳамин ликвор мефаҳмад ки мисол хунравӣ аст дар сар ё ки нест. Пункция мекунад. Ё ки менингит шава одам ҳаминҷоро чӣ? Пункция мекунад барои менингит гуфтан. И ганда диагностически роли калон дора. Гуфтам мегзарем бурга. И сохти чӣ? Кунданахтаи чӣ? Ҳаромағз. Гуфтем ай моддаи сафеди борад, ай моддаи хокистаранги борад. Шохчаҳо дора, шохчаҳои пеш ва шохчаҳои чӣ? Ақиб. Шохчаҳои моддаи сафед ай аксони борад, моддаи хокистарангаш ай дендритҳо ва танаи нейрон. Шохчаҳои пеш ҳаракат кунандаҳай, яъне ки импулс меброя мерава. Ва шохчаҳои ақиб ҳискунандаҳай, барое ки импулс медроя. Гуфтем бо шохчаҳои паҳлӯӣ ҳастад ки дар ҳамаи сегментҳо дида намешава. Ва дар шохчаҳои паҳлӯӣ чӣ? Танаи нейронҳои асаби симпатикӣ ё парасимпатикӣ ҷойгиранд. Дар мобайни ҳаромағз гуфтем чӣ ҳастад? Канале ҳастад. Дар уҷа чӣ тов мехӯрад? Ликвор тов мехӯрад. Дар шохчаҳои пеш танаи асабҳои ҳаракатдиҳанда ҷойгирад. Агар савол ки танаи нейрон асабҳои ҳаракатдиҳанда дар куҷо ҷойгирад? Дар шохчаҳои пеш. Танаи торҳои асаби ҳискунанда берун ай ҳаромағз ҷойгирад. Инҷа спинномозговой узл мегӯянд. Спинномозговой дар гирёҳои чӣ? Ҳаромағз ҷойгирад. Берун ай ҳаромағз ҷойгирад. Яъне торҳои асабе ки ба марказ мерӯяд, берун ай ҳаромағз дар чӣ? Спинномозговой узл. Дар гирёҳои ҳаромағз берун ай ҳаромағз ҷойгирад. Фаҳмо? Ин ҳамин буд сохти чӣ? Сохти ҳаромағз. Ина гирёҳо. Инҷа решача. Инҷа чи? Решача. Ина асаби ҳискунанда, и асаби чӣ? Ҳаракатдиҳанда. Ин хеле сохти чӣ дора? Агар нигоҳ шуда форми бабочка, шапарак монанда. Шапарак. Сохти чӣ дора? Шапаракро дора. Сохти шапарак дора. И ира аз ёд кунем, саволҳо бичунем биям. ҳамин ҳаромағз бо се қабат пӯшида шудааст. Қабати беруниш сахта. Кадом вазифаро иҷро мекунад? Сахт бошад, значит муҳофизатиро иҷро мекунад. қабати тори анкабутӣ дора, ки дар иҷа асабҳо ва рагҳо ҷойгирад. Иҷа қабати рагира меганаш. Қабати чӣ? Рагира меганаш. Раги барои чӣ? Барои ки капиллярҳо бисёр дорад. Фаҳмидед? Капиллярҳо бисёр дорад ва турро ҳосил мекунад. Чӣ аст? Рагҳо бисёр дорад. Ира
анкабут тортанак арахноид мешава ба забони лотинӣ арахноид мегӯянд. Ира мегӯянд қабати арахноидалӣ мегӯяндш бо арахноидалӣ. Қабатиш мегӯянд арахноидалӣ мегӯянд. Ира аз чӣ иборат аст? Аз раг. Қабати анкабут монанд ранги тортанак бори сетка ҳосил мекунад. Анкабут монанд ё ин ки қабати рагӣ ё ин ки қабати турӣ. қабати нармш ба ҳамин ҳаромағз сахти ба часпидагие. Ҳамун ҳаромағзшам бигем мешавад. Се қабат дора. Мягкая оболочка. Дар байни қабати анкабутӣ ва қабати нарм қабати субарахноидалӣ ҳастай. Субарахноидалӣ ҳастай ки дар ҳуҷа чи ҳастай? Ликвор таву мехӯрад. Дар ҷа қабати чи ҳастай? Субарахноидалӣ. Суб гуфта поён. Субарахноидалӣ ки дар ҳуҷа чи мегирад? Ликвор. бисёри ҳолатҳода травма мегирад одам, хунрезӣ дар инҷа мешавад, дар ин қабат мешавад. Яъне мегӯянд субарахноидалӣ қабати чине. Хунрезӣ чи? Субарахноидалӣ. Вақте мезанад рагон мекафад, хун дар ҳамин пространство ҷамъ мешавад ва чикор мекунад? Ҳаромағза ё ки мағзсара чикор мекунад? Меҷиқа ва дар натиҷа одам чи? вайрон мешавад. Хеле барои сегментҳо гуфтем. Қисми гардан 8 сегмент дорад. Ай C1 то C8. Барои чи ҳарфи C хати ишро карда мешавад? Барое ки ба забони лотинӣ гардан сервикал мешавад. Сервикал. ҳарфи аввалшо гирифтагиан C1 гуфтагиан. Сервикал. 8 сегмент дорад. Қисми сари сина 12 сегмент дорад. Даётон бигиред, қисми сари сина 12 сегмент дорад, 12 та муҳра дорад. Барои чи TH хати ишро карда мешавад? Барое ки қафаси сина ба забони лотинӣ мешавад торасик. аввалшо гирифтагиан мешавад чи? TH хати ишро карда мешавад. қисми камар боша 5 сегмент дар бар мегирад. L1 то L5. Барои чи L хати мегирад? Барое ки камар ба забони лотинӣ лумбал мешавад. Лумбалис мешавад. Лумбалис. Ва қисми чандбар 5 сегмент дар бар мегирад. Ай S1 то S5. Барои чи S хати? Барое ки сакралис мешавад ба забони, яъне камар ба забони лотинӣ сакралис мешавад. Ва қисми чи? Думғоза CX хати ишро карда мешавад. Барое ки коксигус мешавад. Коксигус мешавад чи? Қисми думғоза. Думғоза 1 сегмент дорад. Ира аз зиёд кардан накунед. Аз зиёд. Наҷада омадагие. Ай C1 то C7 8 сегмент қисми чи? Сервикал гардан. 12 сегмент қисми сари сина, люмбар камар 5 сегмент, сакралам 5 сегмент, яъне ки чамбар ва ҳаромағз 1 сегмент. Ва дар ҳар як қисм буриши кундалахтиша нишон додагиай ҳамаш чи? Ҳархелаҳай. Ҳамаш ҳархела. Ина диде ури чи дора? Шохаҳои паҳлӯӣ дора. Хеле фаҳмонда будем схемаш ҳамаша. вазифаи ҳаромағз чия? Вазифаи ҳаромағз ду намудаи рефлекторӣ ва гузаронандагӣ. барои чи рефлекторӣ мегӯянд? Камонаки рефлекторӣ дар ҳаминҷа тамом мешавад. мисол калени рефлексор мефаҳмону через ҳаромағз мегзарад ҳамаш. барои хоб вазифаи рефлекторӣ эҷро мекунад. мисол рефлекси зонура пример овардагиан, яъне ки вазифаи рефлекторӣ эҷро мекунад, барои ки дар ҳаромағз дар рефлекс иштирок мекунад. Рефлекс чи? Ответная реакция организм дар ангезанда.
ҳаромағз дар якҷоягӣ бо мағзи сар узвҳои дохилиро чӣ кор мекунад? Идора мекунад. Аз мисоли узвҳои таносул, узвҳои масона, узвҳои мачҳои пузир, ҳамаи амира идора мекунад чӣ? Мағзи сар ва ҳаромағз. Агар мағзи сар кор кунад, ҳаромағз кор накунад, ягон узвҳо идора карда намешавад. Ай кор мемонанд. Доказатель ҳамея ки одам вақте ҳаромағз травма мегирад, ягон узвш кор, ҳамун узве ки ҳамун сегменте ки ҳамун ҳаромағз ҳамҷора идора мекунад, ҳамун сегмент ай кор мемурад. Барои вақт вазифааш чия? Идоракунӣ рефлекторӣ ва иштирок дар чӣ? Дар идоракунии узвҳо. Ва вазифаи чӣ? Гузаронидагиро низ чӣ иҷро мекунад. Асоби вазифаи гузаронидагиро иҷро мекардагӣ қисми сафедше. Чӣ яъне ки сафед. Қисми сафедаш вазифаи чӣ? Гузаронидагиро иҷро мекунад. Барои чӣ иҷро мекунад? Барои ки аксонҳои иборотай. Роҳҳои ҳастанд, спинномазговой пут ҳастанд, ки минуи ҳамун моддаи хокисаранг меравад. Ин вазифаи гузаронидагишон. Ин рефлекси зону. Мисоли задан, инҷа рецепторай. Рецептор асабагири бурдак. Инҷа камонаки рефлектория. Асабагири бурдак через шохҳои ақиб дуромад. Ина нейрони ҳиссиёт берунаи чия? Берунаи ҳаромағз ҷой гирад. Баъд импулса вставочный нейрон мегирад, да чӣ метиҳад? Да нейрони ҳаракат метиҳад. Нейрони ҳаракат дар ҷой гирад? Дар шохҳои пеш. Баъд мегирад чӣ? Ба тори асаби ҳаракатдиҳанда мерава ба мушак. Мушак кашиш мехӯрад, пӯча чӣ кор мекунад? Боло мерава. Ин камонаки рефлектория. Ки 5 чӣ дора гуфтем? 5 звено дора. Якумаш рецептор. Ина рецептор дар ҷо гирад. Рецептор, дуюмаш торҳои марказшитоб ё ки афферентӣ. Сеюм худаш марказ. Ина марказшитобай. Ина якумшай. Дуюмаш ина ҷадай. Сеюмаш марказхидшай. Чорумаш торҳои марказгурез ё ки эфферентӣ. Ва панҷумаш ина мушак худаш эффектор. Нейронҳои ҳиссиёт ҷойгирад дар спинномазговой узел. Нейронҳои тори асаби ҳаракатдиҳанда дар шохҳои пеш. Рецепторҳо дар канор ва эффектор. Ин буд мавзӯи системаи асаб қисми 2. Умедворам ки фаҳмондум. Лайк, подписка ва комментарий фаромӯш накунед. Интизор шавед дарсҳои ояндаро.